Ассалому алайкум, бародарҷони мо. Мо дар шаҳри Хуҷанд, дар мошинбозори шаҳри Хуҷанд қарор дорем, дар Спринтер бозори Хуҷанд. Марҳамат, касе дар мошинои Спринтерро дакор бошад, то охири видео тамошо кунед. Видеода якта лайкотон назар карда тамошо кунед. Марҳамат. Ина бародаро, марҳамат, бутика будааст. Соли 2016. Мошин вагони, мотораи 2.7. Мошин азо мекунам, бародаро, хушро нигоҳ кунед, якта лайка бизанед. Рафтем. Ҳолати балонош, марҳамат. Дута электропакет, салонош латта будааст, бародаро. Коробкаш механика, кондиционер дорад, кондиционераш кор мекунад. Пробегай 296 ҳазор будааст. Ина ин ҳолати автомобилаш. Тагошам наппана, бародаро. Чанд куба, ако? 21, 22. 21 куба, бародаро. Ин запаскашам доштааст. Документҳо чӣ хел? Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Нарх чанд гуфтаси? 290 ҳазор сомон гуфтасиям. Мошин боз савдо мешудааст. Хедро бошам, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кара бигирем. 92 641 65. Хедро бошам, марҳамат, бародаро. Ина бародаро, марҳамат, Спринтери боркаш будааст. Мошин вагони соли 2014, мотораш 316 будааст. Бародаро, мошинча алзо мекунам, хушро нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ҳолати балонош, марҳамат, бародаро. Ина ин ҳолати салонаш. Дута электропакет, регировка боковинка. Ин салонош лахта будааст, бародаро. Коробкаш механика, кондиционер дорад. Ин ҳолати салонаш. Пробегаш 416 ҳазор. Ин барчашам будааст. Мошин полный наворот будааст. Пеш пуш парктроник, ина ин ҳолати тагош. Одна скатка, бародаро. Ҳоз мебинам. Ини ҳолати багажникаш. Документош техосмотри, утилизация дорад, бародаро, техосмотраш салон. Нархай, бародарҷони ман, 175 ҳазор сомон гуфтасиям. Мошин боз савдо мешавад. Хедро бошам, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошин савдо кара бигирем. 92 953 74 73, 92 690 84 64. Хедро успеть кунед. Ина бародаро, марҳамат, Спринтери боркаш будааст, одна скатка, бародаро. Соли 2016, мотораш Евро 5 будааст. Бародаро, мошинча азо мекунам, хушро нигоҳ кунед, якте лайка бизанед, бародаро. Ина ин ҳолати балонаш, марҳамат. Дута электропакет, регировка боковинка, бародаро. Ина ин ҳолати салонаш, марҳамат. Коробкаш автомат, кондиционер дорад, монитор, мультирул, обогрев сидени дора, бародаро. Ҳолати қафош будааст. Задний камерашам доштааст. Ин ҳолати салонаш. Автоном чаме? Документош хела? Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Техосмотраш салон будааст. Нарх чанд гуфтаси? Нархша, бародаро, 200 ҳазор сомон гуфтасиам. Мошин боз савдо мешавад. Хедро бошам, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошин савдо кара бигирем. Тамом. 92 866 00 61. Марҳама бародаро, успех кунед. Ина бародаро Спринтер будааст. Будка бародаро, будка. Солаш 2016 гуфтид ми солаша? Сол чанд гуфтид? Солаи 2015. Мотораш Евро 5. Мотора Евро 5 будааст. Бародаро мошинча арзон мекунем, хуш шурӯ нигоҳ кунед. Оти балонаш марҳамат. Дута электропакет, салонаш лафта будааст бародаро. Коробкаш механика, кондиционер дорад. Ин ҳолати салонаш. Инҷа монитори Android. Ин ҳолати тагаш бародаро марҳамат. Инҷаш кушодагӣ ба фикрам. Чӣ бошад инакун? Ин документа чӣ? Салона. Осмотр утилизация дора бародаро. Салона будааст. Нархаш чанд пул? 250 ҳазор сомон гуфтасям. Мошин боз савдо мешавад бародаро. Номерашро мебинем, марҳамат занг зада мошина савдо кунед бигиред. 77 37 60 00. Чанд кубе ин? 18 кубе. 18 куб будааст бародаро. Харидор бошад марҳамат занг зада савдо ка мегиред. Успех кунед бародаро. Ина бародаро марҳамат Спринтери мусофиркаш будааст, соли 2016 будааст. Мотораш чӣ койна? 2.7 чӣ? 2.2. Ина бародаро мошинча арзон мекунем, хуш шурӯ нигоҳ кунед, якти лайк бизанед. Ин ҳолати балонаш марҳамат бародаро. Ин мусофиркашаш. Дута электропакет, регировка боковика. Салонош латта будааст бародаро, коробкаш механика, монитори Android, кондиционер дорад. Ё Аллоҳ. Ҳолати балони қафошам бародаро. Ин бад блогера. Фирдавс буд, Моям съёмка кунед. Моям съёмка кунед. Моям съёмка кунед. Ина мардуми ғариб ба як салом титон. Салом Салом, салом. Салом, салом. Салом. Мошини Хуҷандия харидам бо Мошини Хуҷандия харидам бо усто як устои Исфара ҳаст мена Исфараги о землякото ина. Устои беҳтарини вай. Хуҷанд. Устои беҳтарини Хуҷанд. Вертолёт самолёт мекунад, самолёт вертолёт. Документҳо чӣ хена? Техосмотр утилизация дора бардоро. Нархаш 200 ами? 240 ҳазор? Нархша бародаро 240 ҳазор сомон гуфтасян, мошин боз савдо мешавад. Харидоро бошад марҳамат номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кунад бигиред. Номеро чанд? 717 55 58. Ина 92 кити бародаро. Занг мезанем. Марҳамат. Ина бародаро марҳамат Спринтери мусофирка будааст. Солаш чанд гуфтид? Солаи 2007, мотораш 2.2. Бародаро мошинча арзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, якти лайка бизанед. Ай балонаш алиш мекунем бародаро. Дута электропакет, салонош лахта будааст, коробкаш механика, кондиционер набудааст. Ин ҳолати салонаш. Балони хафош камтар ра мегардад, лекин пешаш бурафтагӣ. Ин ҳолати салонаш. Документаш хена? Утилизация дора, бародаро, техосмотр тамом шудагӣ будааст. Нарх чанд гуфтасед? 160 000 сомон гуфтасиян. Мошин боз савдо мешавад. Хедро бошам, марҳамат, номерашро мебинем, занг зада мошина савдо карда бигирем. Чанд номертон? 92 998 08 88. Хедро ҳастем, марҳамат.